Ассалому алайкум тамошобинони азизи YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар ҷумъабозори Ҳоҷи Шариф. Дар ин видео навор кардем мулҳои майда, гӯсфандои бародор барои тоқа, бузои очабача, бузоло ҳамаша навор кардагем. Баъд буқои фарбӣ, буқо барои бастан, ҷувои веса, нархҳои аниқ ҳамаш ҳаст. Якта лайка монда видеоро то охир тамошо кунед. Меҳмонои канали мо ба канали мо обуна шавед. Бисёртар говҳои гӯсаладор тамошо кардани бошед, харидорӣ кардани бошед, ба TikTok канали мо бигзаред. Дар онҷа тез говҳои гӯсаладори фурӯшӣ мемонем. Метавонед тамошо кунед, харидорӣ кунед. Силкаш дар описание мешава. Саломат бошед, сарбаланд бошед. На гӯсфандои барадор, барошон калон шидагиай 3000 меган савдо мешавад. Мана барора бинед. Машааллоҳ, барора бинед. Барошон беҳтарин барай. Калон 3000 сомонӣ бо савдо мешавад. Ҳозирашта савдо шидаги нест. Мана барора бинед. Бозор чанд кадагиша аниқ нагуфт. Ана барача нарай мода. Чанд гуфте нархша? 700 сомонӣ савдо мешава. Бозор чанд пурсидеста? Бозор 600 сом, 650 сом. Кардеста бозор. Ана бузои очабача. Ҳами любойташ 1000 сомӣ мега, любойтша. Майли, савдо мешавад. Хайрдам алака? Вахш. Молҳои райони Вахш будааст. Молҳои наи бародарай. 800 сомӣ, 850 сомӣ бозор кардааста бузои очабачара. Ҳамаш ҳаминҷа бачадорай. Ана бузголош гаштаид. Тамом. Ана бузи очабача. Чанд гуфти очабачара? 1500 савдо мешавад. Бозор чанд ка? Бозор 1 ка. 1000 сум кадаст бозор. Вайша чи дугоника я вайш? Бу дугоникия. Дугоникдор мана. Вая чанд гуфте? 1200 савдо мешавад. Бозор чанд ка? 950 сум, 900 сум бозор кадагиай. Бачоша? Ардшам мода будааст. Ва чуҷаи фил. Ин нарай мода? Такача. Ира чанд гуфте? 450 савдо мешавад. Бозор чанд ка? Бозор 4 ка. 400 сум. 350 ҳам кадагиак камтар қимат гуфтест. Мана такои афғонӣ. Нархошон чанди ака? 6000 нар мода, 12000 шумек, 6000 ай. Якташ ине модаша? Иш модаш будаш. Буғыз будай бо иш такай. 6000 ҳар диш 12000 муомила дора бо. Иш чи? Иш 2 мегум бо муомила дора. Иша 2000 мега савдо мешавад. Модара чанд кадан? Амира чанд кадан? Накада. Я такара чи? Такара 5000 кана бо. 5000 такара кадаги мега у модара озирашта ягон нарх кардаги нест. Ира чанд гуфти такая? Чанд гуфти дода? 1300. Бозор чанд ка? 930 сомон бозор кардааст. Озирашта додагиш нест. Такаи созай. Уна ҳар душам мода будааст барои калон алафур шудаган алафи қоқу савза любойчира мехӯрад. 1100 сомонӣ савдо шид ман. Хош шава. Ҳар душам мода будааст. Най барачара бинем, машааллоҳ. Қучқорча? Қучқорча будааст. Ҳамира 900 сум кадеста мега барои пародаш. Озирашта додагиш нест. Беҳтарин барача. Думбара бинед. Мана барачои оптом. Майда, неки. Нары мода аралаша ё қушқорам?
нармуда аралаш 400 сомонӣ савдо мешавад барои ширхӯрон. Бозор чанди ка деста яка? Бозор чанди ка деста яка? 150 ҳар хел бозор нарх карда истад. Ман айҷадам барои тоқа иношам бо калонтар будай. Калоноша 850 гуфтаистад бо савдо мешудааст. 4 таш қушқорча будааст, дигарош мода. Аралашта хулас. Нар мода аралаш. Майдошон 600 сомониам бо савдо мешавад. Ба калоноша 700 сом, 680, 670, 650 ам пурсидагиам. Калоноша фақат. Майдош бо арзонтар. На савдо шид най тухли. Ози савдо шид 900 соми ровна. Гусфанди модае ки ёшай, оли ягонта зойдагӣ нест. Як сола ҳам бисёр боша, мумкин ки оли нашудаам боша як сола. Тухли. Мана бароро бинем, барое ки калон шидагия, ино алаф хӯрану, алафи савза мехӯранд, хелафи алафи қоқа. Ҳозирашта хӯрда наметавонанд. 850 сомонӣ карда истад, мега 950 гуфта истодагиам. Ба фикрам ки камтарак қимат гуфта истад. 800 сом, 750, 700 мумкин карда иста бошанд. Мана қушқоруро бинем. Қушқоруи калон. Чорма, панҷима була? Қушқоруи 5 4 аралаш будааст. 5000 сомонӣ меган, савдо мешавад бо. Мана. Панҷша бизана. 5000 сомонӣ ай кӯтара 3500 соми бозор ҳозирашта карда иста. Додагиш нест. Он яке аз калонтарин буқои бозор 23000 мега нарша савдо мешавад. Ҳозирашта бозор конкретна нарх кардагӣ нест, ҳаррӯза мондагӣ нест мега. Живой вес 33 сомонӣ пурсидаста мега. Оли камтарак ҳаста мега надодум. Хоб 19 20000 рафтаста мега конкретни нарх куно 19000 ам пурсид мега. Ҳозирашта додагиш нест. Мана я буқаи калони дига, буқаи калони фарбе 20000 карда истанд. Живой вес 33 сомонӣ пурсидаста мега. Ҳозирашта надодааст. 33 сомонӣ живой вес. Мана буқаи калон, буқаи пародаи чорни пёстра 20000 карда истанд ё гуфта истем 20? 20 гуфта шудагия. То 16 нима кадааст. Килош чанд қай? Кашидагӣ нест. Живой вес ҳам пурсидан? Живой вес чанди кадан? Живой вес накада я. Соҳибаш наи бародарай. Қанша бизана? Ишам ахта? Ира чанд кадан? Чанд гуфти худат? Ира 18 гуфта шудагия. Ира конкретна бозор нарх кардагӣ нест ҳозирашта. Молодец. Қанша бизанам? Буқа барои бастан 8500 мега савдо мешавад. Тоза 7000 карда истаи бозор. Ҳозирашта додагиш нест. Мана буқаи Карпат 12000 мега нарша савдо мешавад бо
ха бигиб растоиш ки охи 10800 бозор кардестай. Ҳозирашта додагиш нест. 10800. Бақаи калон барои бастан ай. Бақаи калони харобтар бо ҳоли калон мешава иншоалло. Ай пародаш маълум ай. 10000 мега нарша савдо мешава бо бозор мега ай 9100 сумша бигзар бигирем тестаги будай. Ҳозирашта надодааст. 89 кадана, значит 8900 кардестай.